137 зан ва духтар ҳар рӯз аз тарафи хонаводааш ба ҳалокат мерасад. дирӯз як статья хондам докладион ки дар тамоми дунё ҳар рӯз 137 зан ё духтар ба ҳалокат мерасад аз дасти падару модараш, бародаронаш ё ки шавҳараш. яъне зӯроварии хонаводагӣ яке аз доғи гӯем ҷомеа аст дар тамоми дунё ва дар ҷомеаи мо ин хела зиёд аст. ҳар рӯз чандин нафар занҳо ба ман шикоят мекунанд, менависанд ки шавҳарам бо мушт аз сарам мезанад, ҳомиладор будам, бо мушту лағат мезад, ҳатто дар ишкамам ҳар рӯз мезанад, маро мезанад, фарзандонамро мезанад. ва занҳо мегӯянд ягон роҳ нишонмон бите апай зӯро ки ҳамин шумон тағйир кунам. занҳои азиз, ин шавҳарҳои шумо тағйир намекунанд. шавҳарҳои шумо бояд ки пеши психиатр раванд, табобат гиранд. марде ки ба зан зӯроварӣ мекунад, зӯроварии ҷисмонӣ, вай марди солим нест. то ҷон доред аз ин гуна мардо гурезед, равед шикоят кунед, ба падару модаратон гап занед, шумо бесоҳиб нестед ку. чӣ кам аст ин гуна ҳодисаҳо дар ҷомеаи мо ки занҳо аз дасти шавҳарошон ба ҳалокат мерасанд. ягон рӯз ягон мушту лағаташ ноҷо меояд, шумо ё маъюб мешавед тамоми умр, ё ин ки аз хунравӣ ҳатто то беморхона бурдан успед намекунад. барои ҳамин ман ҳеҷ вақт тавсия намедиҳам ки бо мардои бераҳм, бо мардои золим, мардое ки ба сари зан даст мебардоранд зиндагӣ кунед. умратонро қатъи ин хел мардо сарф накунед. ҳоло боз шумо мегӯед ки охир мо намедонем куҷо равем, кӯдакомон ба хотири кӯдакомон тоқат мекунем. кӯдакои шумо ҳар рӯз чиро мебинанд? шумо мехоҳед ки духтари шумо одат кунад ва барояш муқаррарӣ бошад задан, ва писари шумо ҳам одат кунад ва оянда ҳамсари худашро занад? яъне ҳаминро шумо мехоҳед дар фарзандонатон нишон диҳед ки задан муқаррарӣ аст? агар ҷои рафтан надоред, замоне ки шавҳар мезанад, хоҳишан хомӯш набошед. равед шикоят кунед. ҳатман ба доди шумо мерасанд. касе ки золим аст, бояд ҷазояшро гирад. кӯшиш накунед ки шумо ҳам дар шумораи он 137 нафаре ки ҳар рӯз аз зӯроварии хонаводагӣ ба ҳалокат мерасанд, дар он шумора дохил шавед.